ассалому алайкум бародаро, созин, хубен. Умедворам ки дар ҳар куҷое бошен солиму сарбаланд бошен. Як бори дигар хуш омадед ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои арзон, нархҳои дастрас боварӣ дорам бародар. Мошини мехостагӣ ба дилта меёвӣ. Навора то охира тамошо кун. Шахсоне ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кананд дар шабакаи мо, рақамҳои мо дар рӯи экранат мебурояд бародар. Ба мо равон кун ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон. фикротон ҳатман дар комментария нависед дӯстон. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 156 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо. якум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. Opel Astra F соли барориш 1998, кузови универсал, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад гуфтаед. фақат мешинӣ мошина ҳай мекунӣ, фавран фурӯхта мешава гуфтаед. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародар. нархша бошад мега соҳибаш 27000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 172000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаед муомила дорад. барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони дуюм. боз як Opel Astra F дига соли барориш 1994, кузовиш седанай, рангаш бошад сабзай, моториш 1.6, сӯзишвориш бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад гуфтаед. ягон камбудӣ надорад, фақат мешини ҳай мекунӣ. сабаби фурӯхтан гуфтаед Россия мерам. барои ҳамин гуфтаед срочно мефурӯшам. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародар. нархша бошад гуфтаед сай соҳибаш 22000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 140000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаед муомила дорад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997, кузови седан, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш срочно фурӯхта мешава, 1 сола ҳуҷҷат дорад. моторш масалан намехӯрад, нав мотор кадаги, ягон камбудӣ надорад. мошина фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад мошин дар ноҳияи ёбон бародарон. нархша бошад гуфтеса 26000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 166000 рубл. харидори конкретно илтимос занг бизанед, беҳуда занг назанед. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Toyota Mark D соли барориш 1997, кузов седан, ранг бошад сафед, объём мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка автомат. мошин 100% гуфтаед кор кадеса, ягон камбудӣ надорад. мошина фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародар гуфтаед срочно мефурӯшам сум дар кора. нархша боша гуфтаед 18000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 115000 рубл. харидори конкретно боша гуфтаед арзон мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. як бор дигар хотиррасон мекунем ки бародаро шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаҳои мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2101 соли барориш 1984, кузов седан, ранг бошад кабуд, объём мотор 0.4, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка механика. мошин 100% документо нав, акклиматор нав, баллоно нав, пол оборота гуфтаед масъала намехӯрад. пул дар кораи барои договори донишгоҳ, барои ҳамин гуфтаед мефурӯшум срочно. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша бошад гуфтеса 6000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 38000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаед марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои бародар занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯшӣ ҳаст ва аз 2107 соли барориш 2002 кузуфи фургон ранг боша сабз, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад гуфта Техас мотор 1 сола дора, ягон камбудии надорад, будкашам ҳаст гуфта срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон нархша боша мега 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 172000 рубл. харидори конкрет набоша гуфта муомила дорад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳаст Ayvon 9 соли барориш 1997, кузуфи хэтчбек, ранг боша сурх, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, ягон камбудии надорад. фақат мешини мошина ҳай мекунед тамом. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтаиста 22000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 140000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. ҳаштуми эълони мо ҳаст BMW 3 серия S соли барориш 1999, кузуф седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин тоза гуфта ҳуҷҷатош 8 моҳи дига ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтаиста 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 212000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти иловагӣ дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 21099 сол 2004, кузуф седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошина гуфтаи соҳибаш састани мошин беҳад хубай, мотор инжектор, кузуфуш тоза, 4 дискаи киногӣ дорад, дарош пулқатия. хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Фархор бародаро, нархша боша гуфтаиста 9000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 57000 рубл. нархи хубш кадай бародарон, марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои соҳиби мошин занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1998, кузуф хэтчбек, ранг боша золотистӣ, мотор 1.5 сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, маълумоти бештар нависодагӣ нестаи бародар, гуфтаи фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтаиста 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 185000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, нархи беҳтаринаш кадай занг занед, мошинай даст натен. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Lada Priora соли барориш 2007, кузуф седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 балони нав дорад, акклиматораш навай, документ надорад гуфтай срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтаиста соҳибаш 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 153000 рубл. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳаст BMW 3 серия S соли барориш 1996, кузуф седан, ранг боша сабз, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, гази евро 4 задагия, 2 балони нав дорад, климат контрол, люк, кондитсионер, 2 электропакет дорад, 4 дискаи нав гуфтай вагон задагӣ мешавад. фавран фурӯхта мешавад гуфтай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтаиста соҳибаш 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 86000 рубл. барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
13 ماشین فروشی مازدا MX-3 соли ба рӯзишни 96 кузов седан ранг бошад сафед, мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотори 1.6 16 гуфта ремонт канан намезанад, кузов кор дорад камтарак, нархи охиша гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. Нархша боша гуфта бародаро 8000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 51000 рубл, дигар гуфта айда арзон намешавад. барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дарои экранта занг занед, маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Ба бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардем, миннат дорем. бародари азиз, мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба навъи мошинои фурӯшӣ дорем дар ҳамин каналмон. дар ҳар ҷое бошем бародаро, худованд нигаҳбонтон бошад. то навбари оянда солиму сарбаланд бошем. хайр.